ина марама 13000 сомон Daewoo Nexi 95 сол корейский дӯстони азиз 3-4 моҳи дига ҳуҷҷат дорад. Свети сабсафед, краскаш нав, дискои престиж. Ина марама тамошо кунед. 13000 сомон дӯстони азиз бо камтарак муомила мешавад. Бисёри бад не. Дӯстон чота электропакет астай. Ина салон. Ай ба дилтон бо салон шояд химчиска мекунад. Хеле ина мақсад кожни чи доранд, чхол доранд. Тамошо кунед дӯстон азиз. Ламҷирош ҳам ага соза. Ҳолати балонш я 70%, 60% дӯстони азиз. Ина марама. Ахибуш 95 сол корейский дӯстони азиз 13000 сомон бо камтар муомила мешавад. Утил дорад дӯстони азиз. Балонш соз. Як 4-5 моҳи дига ҳуҷҷат дорад. Яке гидата 4 моҳи дига да ҳуҷҷатои мошин. Мошин дар шаҳри Бухтар 13000 сомон бисёр не камтар муомила мешавад. Ина мошинча Daewoo Nexi. Марама дар рақамҳои поёмда занг занед.